ассалому алайкум бардорон ва хоҳарони гиромӣ, умедворам сиҳату саломатед иншоаллоҳ. Бардорон ва хоҳарони гиромӣ, инами ҳаромие ки мебинед, инами касофат саҳифашама мондам. Ин бадбахти ҳаром мардума фиреб мекунад. 20,000 сомон, 10,000 сомон парто, 3,000 сомон парто ё 1,000 сомон парто ман ҳамина як ҳафтада двайной карда метавонам. Яъне мардум бовараш мекунанд, сума мегзаронанд, ҳамин қати ё чор нишон мекунад ё ки ваъдашон метаҳад як моҳ баъд, 2 моҳ баъд метавонад, ҳамин қати гум мешавад, дигар дастивяз намебирояд. Яъне ира ки реклама мекунад? Бо ҳамун блогерҳое ки камтарак знаменитиянд, камтарак масалан подписчик доранд. Бародаро, хоҳарое ки блогер ҳастен, аз Аллоҳ битарсен. Инами шахсията ман намегум ки кардагия, оз ман медонам ки рекламаш кардагия, ман метавонам ки бимонам ҳаминҷа. лекин ба хотири Аллоҳ аз ҳар якта шумо хоҳиш мекунам, накуне ҳамин корро. Охи бине кира реклама мекуне, тафтиш куне ки ҳамун рост мега ё ки дурӯғ мега. Охи як бадбахти ҳаром мебирояд, 5,000 мепартова, мебирои рекламаш мекунӣ. охи аз пушти шумо бечораҳои мардум страдат мекунанд, мегарданд. охи ман ҳайрон мешавам. бародарон ва хоҳароне ки блогер ҳастен, бозам мегумтон, ба хотири Аллоҳ аз ҳар якта шумо хоҳиш мекунам, накуне он чизеро ки намедонед. ҳаст рекламаҳое ки проверениянд, бигире бикуне, чанд суме ки мегири ошно шава. Не ки субҳаналлоҳ шахсое ҳастанд ки фанди фирептон мекунанд, 5,000 10,000 рубли руситон мепартованд ва шумо рекламашон мекунед ва ҳамон подписчикои шумо ҷабрдида мешаванд. хоҳиш мекунам, накунед ҳамин коротона. шарте ки ҳар як кадомта бигирем бирорем, бигем ки бадбахти ҳаром, инами реклама аз ту гирифтагиай, инами аз пушти ту зарал дидагиай. азиз, пас магарам ҳам хел кунем ки намефаҳмед шумо. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, як чизи оддӣ аст ки ҳамин хели ҳарома бин ки 20 сомон мегам мепартой, пага 40 сомон мекуна метавонад. яъне логично просто фикр куне ки як дурӯға, ҳаром фаҳм мекуна, нахота дар байни як рӯз 20 сомона 40 сомон кунӣ, 1000 сомона 2000 сомон кунӣ. ин дар гиҷо рост мебиёяд, ин дар ягон ҷо рост намебиёяд. ама тамоми банкҳоро бигардӣ, хеле чӣ қати намеёбӣ. охи ҳама хел фреби хушрӯй мекунад ки мардум бовараш мекунанд, бо просто оддира бовар мекунанд. а як шахсияте ки ҳақиқатан кӯшиш мекунад, талош мекунад ки як фоидаш ба мардум бираса, ӯро бовар намекунанд. аз шахсе ки мебирояд ду калима гап мезана, як бор бачаи оча мега субҳаналлоҳ, дигар мелиш пимерай. накуне зудбовар наше. охи мусалмон бояд зираку доно боша. мусалмон бояд ҳамавақт бифаҳма, бидона ки хеле ҳаромхӯро ҳастанд. бозам мегум, онҳое ки реклама мекунен, бинен ба реклама кунен, тафтиш кунен кира реклама мекунен. аз пушти шумо субҳаналлоҳ реклама мекунен, ин ҳамино мардум страдат мекунанд. аллоҳ нигаҳбонтон боша. салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бардорон ва хоҳарони гиромӣ, ман номарои авиакасро дар инҷа мемонам. касое дар билет дар кор боша, марҳамат занг занед ё ки дар ватсапшон нависен, ҷавобтон метавонам. билети электронӣ аст, ба кадом давлати рафоратон билета пешниҳодтон мекунанд. аллоҳ ёру мададгоратон. салому алайкум.